Салом дӯстони азиз, подписчикои худам. Ана бародаро дидеси мештара, ҳамин мештара ман тайёр кардам. Ана мештара бисёр мисол ҳолати хубда қарор дора. Нархаш ана 430 сомон ай пачкаш да. Ана и тенош 35 сомон амхе фурӯш дай. Ана ма ҳамира ба 200 сомон фурӯхтестам. Ана кадоме ки ай канал муроҷиат мекуна 150 сомонда фурӯхта мешавад. 2 моҳ кафолат дора, гарантияш 2 моҳай. Ана состоянияш хуба, чизои бақувват зада, агар переключателое ки ҳами дора 30 сомон фурӯш дан. Мақсад симои огнеупорни дора, ине хеле симое ки ҳастан метрш 15 сомон меиста. Ана фишка ҳастай мисол шнурша мисол заводское ки 17 сомон фурӯш дай. В общем ҳам ҳисоб мекунем зиёд мешава хела барои бародаро. Ана 150 сомонда метонен ҳамия харидорӣ кунен. Ана чемай 200 чанд сомонда ки гарантия надора. ҳамин рӯз якта пеши ман ремонт овард. ҳаму тез мақсад 170 сомонда пачка харид китайский. Ана соҳибаш қатъи ҳаму клиент пеши ман овардан, бо ма дидем ки переключателш уже задай. Ана и переключателша уже задай, мақсад уже немиҷаш шикастай замикани додай ҳаму соҳибхонада мега симом сухтак. Ана метонем мисол бародаро харидорӣ кунен. Ана чемай чире як ҷанҷол кардана чемай нава барои нав уқа гарантия надора. Их вақте ки отдельно мезанем у чиз хизмат мекуне, ай чи мебара. Хоб бародаро ина хоҳишманд боша, метонан айдаст нача любое время ма ҳами чиз тайёр мекунам. Любое время ҳастай да мақсад. Бигем иша фурӯхтам, сразу биё тез бигирам яке мештара нафурӯшам, не. Любое время заказ ки тайёрот мекунам. Хоб зиндаву сарбаланд бошен. Раҳмати Худо.